шараф, имрӯз беморхона рафтем. кӯдакеро дидам ба мисли Омина монандем, гӯё ки худаш буд. боз Омина набошад? танҳо ба духтарам монанд набуд. хоб ин гуфтаҳо ба ту ҳозир афсона менамояд, аммо эҳсос мекунам ки ӯ гӯё духтарам аст. Шараф, ту сафсата мегӯӣ. модар, ҳаминаш намерасид. боз ту аз ақл бегона шудаи духтар. фарида гуфтаҳоятро гӯшояд мешунавад макар? лекин модарҷон, гӯш кун маро. ин оила бо як азоб сарҷам шудааст. боз ту ба сарамон бало набиёр. ту маро шуниди духтар.